салом алейкум азиз. Аз Абдулла ибн Аббос аз пайғамбар алайҳиссалом ҳадис аст ки касе аз шумо метавонад оила барпо кунад, касе ки наметавонад рӯза гирад. Ва ҳамон рӯза мега барои аз зино кардан ва барои чӣ мегӯянд аз зарарҳои ба саломати инсонро эмин медорад ва метавонад ки бе зан то зан гирифтанаш то оила барпо карданаш, яъне ки худашро аз ҳамаи бадиҳо эмин дорад. Ин аз имом Бухорӣ ҳадис ривоят мешавад. Барои ҳамин касоне ки пеши рамазон рӯза гирифтагӣ нестед, бо рӯза гирифтан дар рамазон худтон одат кунонед ва пас аз рамазон иншоалло 6 рӯзаро бо мегирем иншоалло мусалмонон ва бо рӯзҳои душанбе панҷшанберо барои худатон одат кунед. хуб аст ҳам барои аз зино даст кашидан, аз худризоӣ даст кашидан ва саломатии худро эмин нигоҳ доштан. хоб, зинда саломат бошед ва подписаться, лайк ва чӣ мегӯянд поделиться фаромӯш накунед.